Нахир руған буду. О, руғане, руғане. Руғани хома. Не, ака лимон зур ай дар положении как раз созидани момент лимон 50 сомон шуда. Лимон хӯрдан дар куру. Лекин анам руғанаш да гап. Анам руған чи таҷриб кунад ки? Мехӯри реал. Одамро буха карточкаро хӯрд. Ба пучок шақалам. Ма дар сир кор мекунам, духтароро медонам ки салто палто мезанам, мости постику рача. Хай ҳами коре када не ба ҳами вирус киш. Миям калон намебинам. Тайёра. Созум девушка? 100%. Ты зур кадай пушид. Ман худо хушрӯ. Ана салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов и Фариштабону и акай Дусмурод бо тахаллуси Дон Жуан. Ин камера хита. Ва ҳозир бародаро шумо қарор дорем дар SM шоу, яъне ки шоуи навай дар канали ман мебурояд бо ҳам хеле ҳунармандо, бо ҳам хеле мақсад блогеро мегзара. Таҷ я барномаи ёв-ёв ча. О, ёв-ёв, акай Дусмурод гуфтакча. Яъне ки ҳозир ман шарти бозиро кӯтоҳ мефаҳмонам, ҳам худи иштирокчиё ҳам намедонанд, заодно шумо ҳам мефаҳмед ки шарти бозӣ чӣ гуна мешавад. Бозӣ аз се раунд иборатай, ҳар як раунда се саволиай. Ман савол метавам, се савол. Касе ки тез тайёр мешавад ҷавоби саволда, монета резки мегирад болои стол. Гирифт, уже оппоненташ шанси ҷавоб додан надорад уже. Барои раздумия як минут вақт дода мешавад. Сета ҳам хеле савол дода мешавад. Дар натиҷа ки бой дод, бой додагӣ бояд ки аз ҳамин таомо якташа бихӯра. Ки интихоб мекунад? Бурдагӣ интихоб мекунад. Дар дуручи таома ҳеҷ кас намедонад. Бурдагӣ интихоб мекунад, ки кадомша бихӯра. Метавонад ки бойдодагӣ таома нахӯра. Мисол бигӯяд, хай мада маъқул нест, мара намехӯрам. Дуюм тур дорад. Метавонад агар ки нахӯрд, дар раунди якум ҳам хеле ки бурдагӣ интихоб мекунад ки кадом мессенҷерш, яъне ҷа мо телефонро мемонем, бояд нарасанд дига, шутобе ки тағйирот надад, ҳеҷ кас намедонад. Бурдагӣ выбор мекунад ки ай кадом мессенҷерш сообщениша бихонад. Охирон сообщениша баланд баланд мехонад, агар ки ира нахӯрд. Агар ки бойдодагӣ иш дам розӣ нашавад, бигӯяд ки ман на ира мехӯрам, на сообщени мара бикова. Значит ки ё ки 100 сомон бурдагӣ да мета, ё ки бурдагӣ як кличкаш мемонад. Кличкаи ҳамун дар названияи видео мешавад, яъне ки SM шоу бо фалон одам, фалон одам ҳамин хел кличка гирифт. Ҳамин хел сета раунда. Раундҳои шаиш чӣ фарқ дорад? Раунди якум мақсад бойдодагӣ телефонша мехондак, раунди дуюм да охирон визовшда занг мезанад, мега каси фарқ надорад, ҳамин телефоншда охирон визов каси ҳастай, занг мезанад, мега то одам намтай, дига мара занг назад. То охири шова намефаҳмонаш ки чӣ гап шидагиай. Раунди сеюмда ягон намуд физически упражнение одами бойдодагира мефармонад, одами бурдагӣ, ӯ бояд иҷро кунад. Фақат шартот иваз мешавад. Дар комментария ссылка ҳаста, касе ки бозӣ мекунад метавонед ки дар киберспорт, яъне ки бозиҳои виртуалӣ бидроен, ба промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен. Ҳам промокод, ҳам ссылка дар комментария закрепи шудагиай. Сар кардем, короче, ман саволам метам, мемонам секунда мера. Касе тайёра рейс ки бояд бигирад. Агар бихезад да осмон мераса. Гирифтам. Абр. На абр? Не. Абр, абр. Не. Бихезад дар осмон мераса? Самолёт. Не. Се вариант дора, аре чӣ? Ну, як минут вақт дорӣ. Бихезад дар осмон мераса. Дига ягон чӣ нест? Дута. Абр, самолёт. Фикр, фикри одам. 38, 39 вақт дорӣ. Ту вариант дорӣ? Ила умуман ақлаш намегирад ба фикр. Бихезад дар осмон мераса? Антеннаи телефон? Не. Охе мавҷам телефон мера, ока ай давлат ба дига давлат. Мавҷи телефонам не, а? Бихезад дар осмон мераса. Наёфтам дига, ҳами се чор вариант доштам. Там надори вариант? Значит, дар якум савол бой доден, ина таймер, всё. Значит, вақте ки озим бо чӣ мекунем, якум савол ба пользаи ман шуд, агар ки мисол ҳамхелӣ бирава, се ами раунд якум да се саволда ҳеҷ ка ҷавоб надод, бурдагӣ ман мешавам. Уже автоматически ман айёра интихоб мекунам. Так, дальше мерем. Бугу охи вай чита. Бугум. Радуга. Радуга ихе меброяку, ай замин меброяку. Ҳаму через абрай ҳаму, ҳаму радуга. Ну, бояд радуга мегуфти именно. Мо медонӣ чӣ мегӯем? Ҳафтранг. Ҳафтранг. О, ҳафтранг. Радуга, ҳафтранг. Тиру камона мегим. Тиру камона. Эй, чиба чи намекуна? Адмена гум Ҳафт шуд. бародар. Так, сар шуд. Значит, саволи дуюм. Чӣ дар осмон мерасад? Дар осмон намерасад. На хай, мера. Ака осмон агар канса буд, канса надора ихе гирем. Самолёт авто баланд мепарад. Ихе гирем, осмон канса надора. Хайш кунем ки гапта гузаронди. Ман бояд пешакӣ шуморо огоҳӣ кунам, саволо подвох дорам. Саволо подвох хатия мақсад ӯ намуд фикре ки якум дар сарат меояд, ӯ хеле нестай. Саволо подвох хатия иша мақсад бугумтон. Тақрибан 40 миллион одам дар рӯи замин фақат шабона ба ҳамин кор машғуланд. Ба чӣ кор? Старт. Тахминан 40 ҳазор одам, 40 миллион. 40 миллион одам ба ҳамин кор машғуланд. Шабона фақат. Шабона 40 миллион одам мақсад дар зану шӯӣ. Зану шӯ мақсад ҳамин корда машғуланд. Ман гуфтаистам саволо подвох дорад. Фикре ки якум дар сарат мезана, он нест. Ягон фикр дорӣ? Вариант дошта бошӣ? Ин тангара бутама. Интернета мешинад. Ман як як бой додӣ. Интернет. Интернета мешинад. Не, не, не. Интернет ман ҳам хариб омадам. Як як. Шумо худам шом дурӯз интернет. Як як бо бой додистам. Дар замин дар замин дар замин чорғовай дараш ҳуя. Старт. Дар замин чорғовай дараш ҳуя. Дараш ҳуя. Печка. Бурд. Сета як як шид. Як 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 поли ничья шид. Мерем дуюм раунда мегзарем. Раунди дуюм. Ира ягон чӣ кардан накорое ки агар ки полностью ничья шид, оператор бихӯрад чизора. Поли як як шиде. Ма вариант думад кардаги будам ки агар ки ё ничья шава, бурдагӣ ман мешавам, асла чӣ мешава? Иҷа полни як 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 шид. Чизе ки худат фикр кардӣ намешавам. Раунди дуюм. Раунди дуюм. Ира не ки намеоен, пешакӣ бо мегумтон. Саволо подвох дорад, фикри якумтон нест. Гуруша кашолай, хурдаш намешавад. Чӣ ба? Гуруша кашолай, хурдаш намешавад? Чӣ ба? Гармай. Мақсад гуруша медонӣ ма чира дар назар гирифтам, ин тангара бигирам аввал. Тандырира кашол мекунанд, гармай хурдаш намешавад. Не, груша кашолай хурдаш намешавад? Хурдаш намешавад. Барои чӣ ки груша худаш чизи хурданӣ нест. Чӣ ба охир? Савол чӣ ба? Резин. Барои чӣ ба резин айдориш да чӣ дора, майдаи тахта дора, хурдан мумкин нест груша. Он худаш ҳам груша чизи хурданӣ нест. Чӣ хел кашол нест, он чизи хурданӣ нест, аки бихӯрӣ. Груша кашолай хурдаш намешавад. Мо груша кашолай фақат мезаниша, намехӯрӣ. Барои задан аю. Ман як бор там тангара бигӣ, чӣ бугу? Вообще ответаш прикольный, подвох хати ам хеле ҳастаю ки ята. Ам хеле груша кашолай хурдаш намешавад. Ба мегӯянд ки боксёрский груша. Но ин нест ҷавобаш. Одам? Одам хурда намешавад. Тамом старт. Барои ки боксёро челеста мешкананд. Залдай. Чӣ хеле? Боксёро челеста мешкананд, ӯ даву маш мекунанд. Чӣ хел груши бора мехӯрӣ? Боксёро челеста мешкананд. Так, так, саволи баъдӣ. Ҳоли ин дафъаш худат буридӣ бо. Ин дафъаш Дуюм раунд як нол. Ин дафъаш набурдем. Дуюм раунд, саволи дуюм. Чира дар завтрак хӯрда намешавад? Старт. Бакала. Бакала? Бакала, чойника. Онҳо чизи хӯрданӣ нестанд ки бихӯриш. Дар завтрак хӯрдаш намешавад. Чира? Ин хӯрдание ки гуфтеса дар завтрак хӯрда намешавад. Чира, нигоҳ ки аҳамият дин. Чира дар завтрак хӯрда намешавад. Дастархон. Ҳечира. О чизе ҳаст ё гуфтеста ку чира? Чира, мақсад ки дар рӯи дастархон. Дастархона дар обед ужин хӯрда мешавад? Не, не, не. Чира дар завтрак хӯрда намешавад? 26 секунд. Бе, бе, бе. Бо ягон хеле саволи чия? Чира дар завтрак хӯрда? Короче, мантиқия. Чира хӯрда намешавад? Бакала, пила, чойника. Чира дар завтрак? И хеле кӯтоҳ фикр накунед, и хеле чия да? Старт бой додем. Иш подвох надорад, иш логичный буд. О, иш логический. Чия ку? Ма бугу. Ужин завтрак. Ужин обед. Ужин обед да завтрак хӯрда намешавад. Барои ки ужин намешавад обед. Гуфтум, ина иш да гуфтум ки мантиқӣ. Гуфтум ки мантиқия, гуфтум ки мантиқия. Чира дар завтрак хӯрда намешавад, обед ужин. Значит, дари ду шидам ма шидам, ду ба ползаи ман рафтак. Саволи баъдӣ. Як чархай 1000та қанот. Старт. Як чархай 1000та қанот. Як чархай 1000та қанот. Вентилятор. Сан шидам. О, гуфтам мебарози. Вентилятор. Не, чархай. Як чархай 1000та қанот. Самолёт. Не, охи. Як ду қанот дорам. Подвох як, подвох дорам. Медонӣ чи як? Ҳам логический, ҳам подвох дорад. Ну, қина чиз кардан чира. Як чархай 1000та қанот. Илак. Худаш як то чарх. Короче, як ёрдам кун, ки як чиз нест. Ина хай ҳисобтон чӣ шидак? Як чарх, як чарх 1000 қанот и разни чизанд. Не ки дар ҳамин вақт якҷоя шидагианд. Як дунё чиз мебиёяд, якҷоя мешавад. Гумша хабку ёрдами баъди бад додӣ. Баъди бад нест, ҳаминам намеёвам. 7 секунд. 6 секунд. Чӣ боша як? 5 секунд. 6 секунд. Не, наёфтем хайр. Наёфтӣ? Чӣ? Бой додӣ. Охирон нам даже не то гуфтӣ. Адмена. И короче, як чарха тачкова аст, ку қишлоқода. Дар болош пору бор кардагия пашоо. Пашоо болои пору да. Фаҳмидӣ? 1000та қанот қанотҳои пашоова. Як чарха ароба як чарха. Значит, дар дуюм раунд ман бурдам. Танга хади як каси бояд боидагӣ шавад. Барои ки намешавад ку ҳар душа боидагӣ кунем. Куҷоша мегирем? Ман Ариола. Пуштиам пушти яга. Ту яга гирифтӣ, ман Ариол шав. Всё. Значит ки агар ки ту бироя, ту бурдагӣ. Агар ки бироя, як бироя, бурдагӣ. Чӣ мешавад? Ман интихоб мекунам, якта ҳамира бояд бихӯрӣ. Ту метавонӣ нахӯрӣ. Агар ки нахӯрдӣ, ман медорам телефонот. Мисол ё SMS-та, ё Viber-та, ё WhatsApp-та, ё имо-та як сообщение охиронта баланд баланд мехонам. Ана нигоҳ кун. Бо мехоҳӣ ки бо иш ҳам накунӣ. Иш ҳам ки агар ки накардӣ, сеюм раунда, то есть ки чӣ дора? Либо 100 сомон метӣ, либо ман як кличкат мемонам. То есть ки сета вариант дорӣ. Хӯрдана гуфта хурсанде. Хӯрда мешид агар. Короче, да медонӣ чи ай? Ин лимон ай ку, лимон. Иҷа оби лимон нест, иҷа руған ай. Лимон ай, ой не таш руғани хом ай. Хе пасол наши руғани хом ай. Мехриятша. Нахри руған буду? О, руған ай, руған ай. Руғани хом ай. Не, ака лимон зур ай дар положени как раз созидани ман лимон 50 сомон шуда. Лимонро хӯрдан дар куру. Мекунам руғанаш дар гап. Руған чи таҷриб кунам ки? Мехри реально. Яташа бояд бихӯрам мехоҳам. Знаешь, дар телефон секрет бисёр дорӣ, а? Руғана қати лимон. Шакарати сникерса ба тухбиён хӯрда будум. Марда гӯрем бананара қати зирабой хӯрдам. Тухма қати шакарати сникерс хӯрдам. Нав лимона қати равған хӯрдам. Ям аҷоиб мазза дошта. Хеле ба вкус. Нормально, на. Мега хок боша равған дошта бошам мегзара, ҳеҷ гап надорам. Равған дошта бошам. Равған дошта бошам мегзара бача. 100%. Значит, блин. Овқот бад набуд, нормально буд. Таом зебо буд, тембои таом айни муддао дар Корея. Дар Корея. Кама как давление ма пас кардӣ. Мегам чашмам рӯшан шид. Ана ки бугу, ана ки бугу, кала кор кунам. Ана кала кор кунам. Хай осонтарак иша. Чӣ намуд растение ки номша қариб ки ҳама медонад? Старт. Растение ки растанӣ? Ну, растанӣ охи. Кадом чӣ намуд растание ки номша қариб ҳама медонад? Растанӣ охи бисёр. Русо, узбеко, тоҷико, мисол бисёр ҳама хел чӣ медонад? Бывший СССР қариб ки ҳамаш ҳамин нома медонад. Растанӣ чира? Гила. 43. Я намуд гулини хеле чӣ буд ки ҳама медонад ҳамора. Анамра бугу охи. Медонӣ чи номаш? Хор дорад танашда. Номи гул чия? 34. Чи? Кактус. Не. Кактус не? Не, кактусам бачааш гуфт ки майдатара. Ҳамон хорая? Алои. Алоия. Ну ҳама медона алоира. Ира ҳама медона, бо бисёр истифода мебаранд амира. Охай ҳамурам доруай ҳама истифода мебаранд. Бо бояд подсказкаи дигар. Асосии Русияй ном, но ки бисёр одамо истифода мебаранд. 5. Дар качествои ҳақорат истифода мебаранд. 5, 4, 3, 2, 1. Учаган. Хрен. 1. Ба пользаи ман. Шарипов. 1, значит. Кадами Шарипов? Ман Шарипов келисем. Дета Шарипов. Ишам осон айне ки, иша ба фикрам ки меовен. Барои ки гудако меованд ира. Вале агар наёвен шумо, ман гуфтам гудако меованд, шумо наёвен агар пол мешавад. Ку? Ту дар самолёт шитагӣ. Дар пешат аспай, дар ақибат мошин. Ту дар куҷо шитагӣ? Дар самолёт шитагӣ, дар пешат аспай, дар ақибат мошин. Савол, ту дар куҷо шитагӣ? Дар замин? Не, медонӣ чӣ? Телевизор тамошо дорӣ дар дари хона. Дар интернет шитагӣ. Дар ақибат мошин, дар пешат аспай? Не, замин доштагӣ. Замин доштагӣ. Хоб ман гуфтам ту дар самолёт шитагӣ. Ту именно дар самолёт шитагӣ. На аэропорт. Ҳама камера куҷо не? Куҷо не? Аэропорт. Не. А кресло шитагӣ, хани кресло бишин, дар самолёт шитагӣ. Ту подсказка на камера куҷо не? Шитам. Дар самолёт шитагӣ, кадом тараф асп чӣ хел дар ҳаво меравад? Ну самолёт ту шитагӣ, дар пешат аспай, дар ақибат мошин. Ту дар куҷо шитагӣ? Дар хаёл. Не. Хоб да. Ту реально дар самолёт шитагӣ. Вопрос, и хеле ҷой, куҷо айҷа? И вақтои школьникӣ да охир мегуфтанд ҳамин савола. Ёро ман дар китоб дидагӣ. Медонӣ дар куҷо шитагӣ? Карусело ҳастанд ку? Карусело ҳастанд ку, мешинӣ самолёта кай, дар ақибат бо аспа кай, бо дар ақиб мошина. Мани тамонҷо. Вақти одами савзака мебинӣ, чӣ бояд кунӣ? Одами савзак? Одамчаи савзака мебинӣ, чӣ бояд кунӣ? Пала. Мебинӣ, сразу бояд бигириш. Бозор мери? Бозор мери, майдаш мекунӣ. Шумо резки думат накунӣ, нигоҳ кун. Вақти одамчаи савзака мебинӣ, чӣ бояд кунӣ? Мегирӣ, кисата мекунӣ. Думат кунӣ, ку ҳам хеле дар куҷо метавона боша ҳамин ҳаёда? Мисол, одамчаи савзак, мисол, мебинӣ, бояд ки ҳаракат кунӣ. Ягон ягон движение кунӣ. Ман гарини ёрдамтон додам. Пипец ма ёрдам додам. Хамешӣ мегирӣ. Ма яке айдам биромадам, бояд мана хамешӣ мегирӣ шӯхӣ. Ҳаракат мекунӣ. Ҳа, одами савзак, одами усморанга гуфтаист ту. Ҳамин одами савзак ақаллан мебинӣ, тоба мекунӣ. Мебинӣ, тоба мекунӣ, не? Ман гуфтам ҳаракат мекунӣ ку, ман ҳамонҷа бояд намегуфтам, барои чӣ ки и одамчаи савзак дар светофора савз мешавад, пеши худ мегзарад. Ҳаракат худаш уже ҳаракат буд. Охи ман натонист гуфта. Не, ба гуфтам хамешӣ мери. Хамешӣ мери, светофора. Светофор да савз мешавад ку, савз шуд, пеши худ бояд бигзарад. И сразу медонӣ, дар сари ҳар шумо фақат пул, дигар ҳеҷ чиз. Сари дар ду намуд чи аст? Тобаву пул. То есть пула ҷамъ мекунем, бо хон тоба ган накунем. Ма умуман светофор дар калам наёмад. Хондагӣ нестем охир. Вақте мо дар светофор набуд, ҳама светоформо. Ман иша ба фикрам ки медонен, агар ки иша донистен. Иша агар донистен. Подожди. Ду ма бурдагимо, агар бидонанам, всё равно ман ғолиб мешавам. Ну сухтем, сухтем, рафтем. Нигоҳ кун. Ира ту бояд бидонӣ. Шофёр, мисол, шофёр бояд бидонад. Шофёро, усто, масалан, одамои технически намефаҳманд. Повороти тарафи роста. Агар мошин задний бирава, задний приводной боша, кадом чарх тов намехӯрад? Старт. Ёфтум. Чархи запаска тов намехӯрад. Ман гуфтам меёва ишта. Но всё равно бурдаги маям. Запаска тов намехӯрад. Раунди сеюм да ба ползаи ма бучид, бо ба ползаи ма бучид. Чӣ ба? Знаешь, ман дар следующий Меҳмоно да осон кунам. Қинае саволо? Каждый раз наказание боша, че се савола бой мета баъд наказать мекунӣ. Охи бой бита баъд охи баро бой нода наказатш кунам ма. Се савол да бояд. Хеле интерес савол ту як бой. Биё давай короче. Жеребия. Бо ҳамон хеле якм и нишон то. И на я наказать кина, накада наказать. Не, не, бой бита. Ха ки честно бояд шавад. Ман так ҷой бро. Нишон бой дод. Ман интихоб мекунам. Короче, иша уже медонад, да идрин чия. Ана ака ман худам соз намедонам ки да иш чи, да наёда чия. Биё, ман шама интихоб кардам. Меҳмон, ака Зумрод ядша интихоб кард. Ком шуд. Ҳамин сархак тафте сар шайс кунад чиза. Мегим чиза ки мулоим бача чиз. Бесе мо мекунем, мо мулоим шабне. Ха, қалонам, инора кам тараги қабили чита кне намеша. Хайна шумо бибинен аввал. Тамошобино бинан ки нахоҳам хали чиз бихӯрӣ. Короче, дар камера тофтеста и ҳастай лимон бо картошка. То есть ки бояд чикор кунад? Ҳамин пӯстш қатӣ як газаи бигира, як газаи. Бояд бихӯрӣ, қиртиш кунӣ. Бихоя бихӯра бояд. Як газаи лимон пӯстдор, як газаи картошка пӯстдор. Лимонам меша хӯрда пӯстдор ки ҳамура мегӯм марамам. Агар картошкара нахӯй, агар ки ирам розӣ набошӣ, дар и сеюм раунда наказаниш ҳамияе ки бурдагӣ ягон намуд физически упражнение мега, ма меҳмонда месупорам, ягон намуд упражнение фармон мета, бояд анҷом бидиҳӣ. Салто зада метавонӣ? Агар ки ишам накунӣ, сеюм раунд чия? Либо 100 сомон бояд ки бимонӣ даврада, ягон кас мегира, каси сум натиҷа, ё ин ки як кличкат мемонем. Капат сӯхт, одамро буха картошкара хун. Ба пучок шақалам. Ма дар цирк кор мекунам, духтароро медонам ки салто палто мезанам, мости постику рача. Хай ҳами коре кадане ба ҳами вирус киштане монад, ба пучок хоҳиш неста. Фаҳмидам шуштани на. Ақалам пӯст кадаг боша? Дигар гапа, крахмал дора, ба фоида дора. Ноҷӯшонда намехӯрӣ? СМС бихонем. Сеюм раунд чия? Физически упражнение. Риск намекунам. Ягон упражнениеш бугӯ, бояд ки иҷро кунам. Мара алқа карда метавонӣ? Физически бестагӣ мегӯм, ягон наказани хушрӯ кунӣ. Ба дасташ рост беста. Пиздец, беде. Тана девор, божаемо. Дастеро. Не, хи дилет несӯзад духтара. Не, истодан дар ку хемесим почомай бо хидмай пӯн дагем. Миёнта баста накор. Не, Аҳмад хубшам як азам картошка. И упражнение басра. Не, лимон ахалам бугу. Агариш Не, не бояд ҳар чи хӯра. Ай ҳар чи як. Як газаи мегири, як газаи. Аввал картошкаро биги, ай думаш лимон бихӯр. Агар ягон микроб дошта боша, лимон мекиша. Хай дар тори ҳамин стол ту танҷима нигзан. Ма жман вообще зада наметонам. Ту тае. Да, мешава да войсто. Мешава. Халим намереза. Анам хеле нимчинграк, нимчинграк. Э, биё хуб як кличкамон не ҳеч кунам. Э? Наша. Номи асосӣ чия? Фаришта. Мон. Дар кӯчаҳо чит меган? Фара? Не, Фая. Фая? Дар СМ шоу Фаришта ҳам хеле шит мемонем. Фаҳмидӣ? Мо кличкара мо. Ира ки чӣ кличка монем ки ира бага. Ира тоҷики тозаӣ? Ранги шалишо метоӣ ку? Бисёр. Тоҷики тозаӣ, а? Ай куҷоӣ? Куюбеш. Ҳамин Куюбеш мо. Ҳамин Абдураҳмони Ҷомӣ. Бозор дар мо вақте мол ҳол савдо карда мегаштем, Куюбеш. Ҳа, ватани макане. Ман тори кӯи шуморо калон шудагим. Ана ки бе. Ин Куюбеши, духтари Куюбеширо чӣ ном бимонем аку? Хай, кличкаш мемонем. Любой намуд кличкамон. Дар СМ шоу Муҳаммад Шарипов дар ин барнома ҳамин фариштара чӣ мегӯянд ту дар кӯчаҳо? Фая. Ники чӣ истифода мебурдаги Фая? Никша хаям Фая мемонем, а? Э, блин, охи никша дар Инстаграм Фая. Хай, ано Фая қати ака гуфтем Фаяда. Бо ин Инстаграмш медорем Фая. Ака мо чӣ мекунем? Дар фаришта Фая шуд? Зиёма зиёмагӣ кардан охи, блин. Бародаро, дар ҳамин ҷо шоу ба поён мерасад. Дар комментария ссылка ҳаста, касе ки бозӣ мекунад метавонед ки дар киберспорт, яъне ки бозиҳои виртуалӣ бидуроен. Ба промокод метавонед, ки бонус ба даст биёрен. Ҳам промокод, ҳам ссылка дар комментария закрепить шудагиай. Видеои нав интизор бошед. Ҳамада хайр. Фая, таваккалат ба Худои.